ассалому алейкум тамошобинони азиз ва подписчикони беҳтарини канали мо. Хуш омадед ба видеои имрӯза. Гарчанде ки видеои мо имрӯз кӯтоҳа кам боша, ба ҳар ҳол бо ма гуфтам канал холӣ намона ва барои шумо ҳамхел видеои кӯтоҳам боша пешниҳод гардонам. Иҷада боша анами чихеле ки мебинед, ино ҳамаш комбахтои новинкаи дубайскиян. Беҳад хушрӯ, нархошон аз 700 сомон сар мешавад то 750 сомона. Шифон комбахти дубайский бисёр гулои хушрӯ доранд. Ино баъзан ҷода беҳад нарх қимат кати фурӯхта мешава. Ва марҳамат, касоне ки хичон омада харидорӣ кардан мехоҳанд, ма ин видеора аз корвон аз тарафи пажарка ноливой дарвоза дуюм ряд ба навор гирифтагӣ ҳастам. Метавонед бонувони азиз омада аз наздик бинед. Касе ки дар Тоҷикистон аст, бинед чӣ қадar лавои доманашон хушрӯ, хичон шифон комбахтан. Беҳад гулошонам, рангошонам хушрӯ метова. Агар хоҳед, доставкаям дорем. Як чиз дига дӯстони азиз, ки бахшиши зиёд, ки на ҳама вақт ма ба анамин комментариҳо ҷавоб дода метавонам. Сабабаш норасоии кам будани ами чӣ гӯям интернетай. Барои ҳава дӯстони азиз, агар ягон чиз пурсидан хоҳед, дар анамин WhatsApp нависед, ман ҷавоб метиҳам. Касе ки дар WhatsApp менависад, ҷавоб метиҳам. Занг назанеду нависед ё ин ки голос равон кунед, пурра ҷавоб метиҳам. Ина марҳамат, анаи иҷада намихе паплинои вай омадай. Нусхаи чакан бинед чӣ қадар вишивкадор паплинои хушрӯ. Ин нархошон, агар ки мисол нархи донаш 300 сомонай, вақте оптом мегиред бо арзон мешава. Ина марҳамат, бисёр хушрӯира ваяй нусхаҳои дубайскиам меган. Агар ба шумо дар кор бошад, нависед дӯстони азиз. Инчунин анамихе шарфора хостум барои шумо нишон диҳам. Гарчанде видеои имрӯза кӯтоҳ ҳам боша, беҳад чизои хушрӯра ба навор гирифтагиам. Умедворам писандтон мегардад. Ина ин шарфҳои новинка шолдор, и сорти дуюмшай. Сорти дуюмуш намедонам 55 сомон буд ба фикрам. Ино бо сорти якум доранд 150 ё 200 сомонай тақрибан. Аи сорти дуюмшай дӯстони азиз. На марҳамат, агар дар кор боша, нависед, беҳад хушрӯ. Харидорошам нағзай, набинед 55 сомон будай. Сорти сеюмам ба фикрам бировардагиан арзонтар. Иҷада инами гирбишини аднатони бе нигин, бе ҳичи 30 сомон. Ҳамаи рангош ҳаст барои мисол тобистон. Агар хоҳед дӯстони азиз, мо метавонем ки барои шумо доставка кунем. Шарфҳои новинка 110 сомон. Ана ин намудошам ҳамаш новинкаян. Сиёҳша бинед чӣ қадar хушрӯ метова 120 сомон. Инчунин иҷада намихел вай гирбишнои дубайски кати шарфҳо тайёр шудагиай 135 сомонӣ. Боз ҳам 135 сом аз анаи намуд ҳаст. Сангои дизайнер дора, бинед анамун ҷое ки гул астай. Ана гирбишнои дубайски 65 сомон. Марҳамат дӯстони азиз, дар ҳар видео ман таъкид мекунам ки ҳангоме ки бозор меоед, як бори дигар нархҳоро муқоиса кунед. Касоне дар Тоҷикистон ҳастед, ҷои арзон боша, аз он ҷо харидорӣ кунед. Ина тигру ана гулдоро 80 сомонӣ шарфҳо шифониян, беҳад хушрӯ. Гирбишини ана иқтараш вишивкадор, ана михел гирбишин 50 сомон. Бисёр рангои хушрӯ. Ана ин намудшам ҳамин нарх. Рангои рӯшани хушрӯ барои духтарако, касоне ки мисол дӯст медоранд, чунин амин хел рангора. Ана блестящиёра бинед. Инчунин анами хел пахтагӣ ҳастай. Ино ба фикрам нархошон 35 сомониян. Шолдора баъд ҳаст анамихе комбахтӣ. Ин шифон комбахтай. Агар хоҳед, марҳамат, бисёр рангои хушрӯ дора. 45 сомон нархаш. Сорти нағзаш. Ин сорти дуюмам дора дӯстони азиз. Аз ҳар як румоле ки мебинед, шарф ё ин ки румол, аллакай мебинед ки сорти дуюмаш биромадагиай 85 сомон ана намудаш. Ва шояд ки сорти якумш ҳам дошта боша. Ино мисол сорте ки аз ин да болотарай 200 чанд сомон, 100 чанд сомон мефурӯшанд шуна.